Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллутиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависен ва ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарен. Имрӯз дар аэропорт намадед ва қарор дорем. Мехостем бигем як хела пеш ихали видео карда будем, вале мехостем ҳамаи дамадедвара ҳамаша оддӣ карда шумо да фаҳмонем ки бале ҳастанд нафарҳое ки мақсад чанд бор рафтагиан омадагиан медонанд, вале нафарҳое ҳастанд ки намедонанд. Мақсад ҳар як таша бигем мефаҳмонем чӣ хел дар омадан, регистратсия гузаштан, ки ҷо рафтан, ки вақте ки шумо биёен ҳами аэропорт ҳамаша бидонед ва то охирша тамошо кунед, беҳтарин мешава. Барои билет номерҳо да метавонед муроҷиат кунед, ба дили пур харидорӣ кунед. Хоб мерем, мо бо нишон метавем боше. Хоб чӣ хеле ки мебинед дар даруни аэропорт қарор дорем. Аввалан барои бедокументҳо бигем ки вақте ки омадем бигем даромадгоҳи дуюм, сеюм байни аэропорта. Бисёр одамҳоро бигем дар ҳамин даромадгоҳи дуюм, сеюм документ мепурсанд. Бисёри бедокументҳо чӣ кор мекунанд? Бигем ба даромадгоҳи парковкаи дуюм медароянд ки дар онҷа бигем проверка камтар аст. Ва нафарҳое ки бигем проблема дошта бошанд, яъне медонанд ки биқапаншон депортатсия мекунанд ё ки видварен ё ки через спецприём роӣ мекунанд, шумо метавонед ки номерҳое ки мондагием дар WhatsApp нависед, номерҳои акай Фаруха роӣ мекунем ки паст, яъне дар ҳамаи аэропорта мегирам, медарора ва беташвиш мегузарен мерем. Ва баъдан бисёриҳо меоянд бигем ҳозир мо дар дуюм этажи аэропорт омадед ва қарор дорем, ҷое ки бигем одамо дар инҷа мешинанд, саршавӣ регистратсияшон аждад мекунанд. Вале баъзеҳо бигем ҳама вақт регистратсия дар якум этажи аэропорт омадед ва мегузаранд, бигем аз якум этаж регистратсия мегузаранд, вале меоянд дар дуюм этаж дар инҷа мешинанд, фикр мекунанд ки баъдан эълон мекунанд ки самолёта баъзеҳош дар ҳақиқат ҳамаи ҳолатҳо шудагие ки намефаҳманд, мешинанд ва самолёт парвоз мекунад. Шумо баъди регистратсия гузаштан мақсад дар дуюм этаж нашинед, равен дароем, пирсем бигем таможня гузарен ва пеши рақаме ки дар пасадишни талонтон навистагиай ҳамунҷа даждад кунед ки бигем пеш ай парвоз 15-20 минут пеш бояд ки шумо самолёта шинед. хоб медароем бигем дар чанд видео гуфтагием ки бисёри бародарҳо айрӯи багажшон проблемашон мешавад. Дар омаден рақамҳо ҳастай, ҷои регистратсияя дидем ки кадомеш ки холиай, меоем бигем багажтона дар инҷа мемонен, 2 та дорен, 1 та дорен, иҷада меброра килограммша. Мақсад ҳамаша ҷобаҷо мекунед ки дар вақти регистратсия ҳам саргардон нашавед, ҳам бигем ҳастай авиакомпанияое ки ҳам багажта монди мегира, роӣ мекунад, дига роҳ надорӣ ки бигириша обратно, мега штрафша биспор, наметавонӣ спорида, мега ки ждад ки баъди рейс тамом шудан метем. Баъде ки рейс тамом шуд, билет месӯза. ҳамин масъалашда эҳтиёт бошед. Ва баъдан як чиз дига, нафарҳое ки бигем мақсад ҳастанд нафарҳое ки намехоҳанд электронӣ харидорӣ кунанд, мехоҳанд аэропорт худаш харидорӣ кунанд ё ки наздиканд. Билета авиакомпанияи худаш харидорӣ кунед. Мақсад медонед ки клуб фақат Уралкомпания парвоз мекунад, клуба ай Уралкомпания худаш бигирен, арзон меғалта. Сомон айра боша бигем ай авиакассаи худаш, ай кассаи 88 кассаи Сомон айр. Ручноям чӣ хеле ки мебинед бояд ки дар ҳама ҷо шавад. Бисёри бародарҳое буданд ки бигем таможнира гузаштанд, вале дар дарун барои ҳамин ручноишон калон буданд, гардондан ай таможнӣ, бигем печате ки дар паспорт задаги буданд, аннулировать кардана баромаданд, бигем ай сабабе ки ручноишон калон буданд. Бинен ҳаминҷара бихонед ки чанд ба чанд мумкинай, бале Уралкомпания 10 кило мумкинай, ҳаҷмуш майда бошад. эҳтиёт бошед. Нафарҳое ки меган дар аэропорт омадед ва масҷид ҳастай ё ки не? Бале ҳастай. Бигем ки рӯ парои кассаи 88 пеши авиакомпанияи Урал, яъне ки як ҷое дар ки низамет наая, вале ҳамин авиакомпанияи Уралкомпания ки диден медарои хаиҷа бо аки тоҷикҳо бародарҳои худмо зиёда мепурсен, ба ҳар ҳол донистан хубтара фикр мекунем ва ҳамиҷадам навистагиай масҷид бигем. Ва як дақиқа дар байни видео гуфтем гапҳо вақтона мегирем. Аввалан бахшиш, вале и бигем барои дастгирии канали моай нафарҳое ки мехоҳем ки бигем картаи Тинькофф заказ кунем, силкаша дар комментарияи видео мемонам ки медарен ном фамилиятона менависен,
ҷои зистона номерҳотона миёран картара бигем бепл метиянтона ки то 20,000 рубла ба Тоҷикистон рӯй кардан бефоиза ва симкарташам ҳамчунин метавонед ки заказ кунед миёран метиян мақсад ранги дигарҳоне ки бирен документ бумонен дигараш миёран метиян бепл ва мегирен кортона истифода мебарен симкарташ бигем моҳонаш 250 рубла ки аввалан 200 рубл мепартоем 500 рубл падарка метия фикр мекунам беҳтаринай суръатшам баландай ва нафарҳое ки бигем регистратсияам надошта боше мигратсион катон действуям боша метавонен гирифта боше. хоб ҳар як нафаре ки бигем мебиёя қатиш билет дора электрониам боша ё ки варақшам боша фарқият надора бигем дар ҳамаи тарафи аэропорт ҳастаи онлайн табло баъзеҳо намефаҳманд шумо омадем ман масалан одӣ карда шумо да мефаҳмонам ки ҳастаи Москва хуҷанд дар ҳар як билет номери рейс навистагиай масалан мегирем смай номераш 3241 урал боша ки авиакомпанияи урал ё ки бигем сомонайр боша авиакомпанияи сомонайр ва дар иҷа навистагие ки регистратсияш соати чанд сар мешава ҳозир навистагие ки мақсад уже регистратсияш шуда шудагия вақте регистратсия открита боша шумо метавонем бирем бигзарем ки ҷо мерем ай рақами 23 то 32 чӣ хеле ки дар якуме этаж диден бигем рақамҳода ай 1 то 100 чанде ки ҳастай регистратсия сар мешава мерем ай 23 то 32 регистратсиятона мегзарем хоб чӣ хеле ки бигем қафора мебинен баъди регистратсия гузаштан дута даромадгоҳ дора барои таможнира гузаштан ҳар душ дар дуюм этаж қарор дора ки меоен дар иҷа бигем фақат паспорту пасадочния нишон метен медуроен рентген мегзарен баъдан таможни мегзарен баъдан бигем пеши стойкае ки бояд ки дар самолёт бишинем нафарҳое ки бигем ягон шиностон ай Тоҷикистон ё ки ай дигар шаҳрҳо мебиёянд шумо бигем встречат кунем мебиёен ҳами аэропортам медароен дасти чап то мехӯрен чӣ хеле ки мебинен ҳамиҷада ждат мекунен мақсад саргардон намешавен аэропорта даромаден ай дуюм даромадгоҳ сеюм даромадгоҳ дасти чап мерен ай оном тараф бигем мебиёянд ва ҳамин рӯз бигем дар комментарияи видео як бародар нависта буд ки акай Абдулло чӣ бар намеги ки бародарора ай интернет бихарана мегӯянд ки ай мо бихаран яъне ай худ мо дар ҳамин масъала мехостам бугум бале ҳастанд нафарҳое ки ай интернет мехаранд меоянд парвоз мекунанд вале мо чӣ шагуфтанем ҳама вақт бигем ҳамаи авиакасо блогерҳое ки билет мефурӯшанд ай нархи программа ай нархи интернет фарқият дорад вале минусша ма дар шумо мегум мақсад баъде ки бугум бидонен харидорӣ кунен ягон проблема нестай бар назар бигирен чиша масалан авиакасса барои чӣ мо билет харидорӣ мекунанд дар ҳолате ки рейс отменид мешава мо занг мезанем мегӯем бародарҷон рейстон отменид шудагиай пултона возврат кунем ё ки мегӯем ки дар дигар рейс монем ё ки дар ҳолате ки худшон возврат мегӯянд мо бигем ҳамон пула ай худмо возврат мекунем агар авиакомпанияам ки дер возврат кунад дар мо иш бигем нафарҳое ҳастанд ай интернет мехаранд як моҳ ждат мекунанд пулшона ё ки барои числоша алиш кардан бигем номерои авиакомпания меёванд занг мезананд пошташон бигем яъне ки проблемашон зиёдтар аст баъзеҳош бигем мехаранд билета ба худшона ягон кӯдаки дигар қатишон бурданӣ мешаванд дабавид кардан наметавонанд мақсад ҳамеша бар назар бигирем ва як чиз дига ки дар ютубам занем бинем ки ҳастанд сайтҳои мошенникӣ яъне чанд бародарҳои шидагианд ки мехаранд ай интернет бале ҳаста бигем сайтҳои надёжнишам вале ай Яндекс мехаранд меоянд паспортшона нишон метиҳанд ки билетшон намебарояд хоб ҳамеша мехостум расонам як бародари дига навистае ки патента аннулировать кардиян мешавад ки ай сар сукорем дар ҳолате ки аннулировать шуда боша шумо бигем муддати 1 сол наметавонем ки патенти навда сукорем ва шояд баъзеҳо да интерес набоша шояд баъзеҳо да не хато накунем 3 сол пеши нами парковкае ки мебинен бигем дар барфу борон якум бори омадагӣ парковкаи аэропорт омадед ва яъне парковка каршерингда бигем кор мекардем ки 30,000 рубл ойлик буд хӯрдани расход ҳамаш ай худмон буд ӯ борчикшам кор кардем ва шукри аллоҳ бигем ки
аввалаш аллоҳ ба дастгирии хитон хеле хубтар шидагиай ва иншааллоҳ ки мешава ҳамаш. хуб, ҳамин қадар маълумот, агар як касам ки ай як чиз хабардор шуда боша, фикр мекунам беҳтаринай ва ай ҳама хуб мешава. дастгириро ёд набуроре, мақсад ҳамин дастгирии шумо боша, мо да эмоция метояд ки ҳаракат кунем ки дар ҳамаи аэропортҳо видео кунем. боқи хитона нигоҳ кунед. Миннатдорум ай ҳамат бошед.